Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Гурӯҳи эҷодии мо пеш аз ҳама шуморо бо ҷашни 23-имин солгарди истиқлолияти кишвар табрику муборакбод карда ба шумо таби хушу истироҳати бофароғат таманно мекунад. Бигзор ватанамон ҳамин тавр ҳамеша орому осуда бошаду сокинонаш зери партави парчами он кору фаъолият ва зиндагии хуш дошта бошанд. Акнун оғоз мекунем ба нашри навбатии барномаи гол. ҳафтаи гузашта дастаи мунтахаби футболи кишвар дар рақобати дӯстона бо дастаи мунтахаби Беларус дар варзишгоҳи Борисов арена вориди майдон шуд. оғози бозӣ барои футболбозони мо хеле душвор омад. аллакай дар дақиқаи панҷум баъди дағалона вайрон кардани қоидаи бозӣ муҳофизатгари дастаи мунтахаби кишварамон Наим Улмасов аз майдон ронда шуд ва ба дарвозаи Алишер Тӯйчиев зарбаи ҷаримавӣ таъин гардид. ҷаврдида Игор Сташевич чунон зарбае зад ки ҳатто барои гардондани он Алишер Тӯйчиев ҳаракат накард ва ҳисоб дар вохӯрии даставо кушода шуд. дар қисми аввал футболбозони мо дар хати муҳофизат хеле хуб бозӣ карданд. Дилшод Вусиев ба хати дифоъ гузашта буд ва ба ҳуҷум гузаштани ӯро мо дигар намедидем. дар дақиқаи 34 аз канори рости майдон Фарҳуд Тоиров муҳофизатгаронро фирефта тӯро ба канори чап ба Фатуллоев партофт ва Фатулло моҳирона аз пеши роҳаш муҳофизатгарро гирифта бо зарбаи сахт ҳисобро тағйир дод. ин голи зебое буд дар вохӯрии имрӯза ва аз ин лиҳоз аз голи задаи соҳибони майдон аз зарбаи ҷаримавӣ монданӣ надошт. қисми аввал бо ҳамин натиҷа 1-1 ба поён расид. барои футболбозони мо 10 нафара прессинги соҳибони майдонро баргардонидан ниҳоят душвор буд. бозигарони нав ба майдон омадаи ҳариф бо нерӯи нав ба ҳуҷум мегузаштанд ва хати дифои дастаи Тоҷикистон дар дақиқаи 55 ба фишор тоб наовард ва Корниленко голи дуввуми беларусҳоро ба самар расонд. магар ин гол рӯйҳаи ҳамаро шикаста буд ки дигар тӯбҳо пайдарҳам ворид дарвозаи Алишер Тӯйчиев мешуданд. дар дақиқаи 59 Кривец ки дар қисми дуввум ба майдон омада буд ҳисобро афзуд. 2 дақиқа нагузашта боз як бозингари нави ба майдон омада Алихнович натиҷаро 4-0 намуд. Кисляк дар дақиқаи 63 ва Алексеевич дар дақиқаи 75 сои бозиро ба 6-1 расонида ғалабаи қотеи дастаи Беларусро бар футболбозони тоҷик таъмин карданд. давоми 8 дақиқа аз 55 сар карда то 63 хати муҳофизати марказии даста ончунон бад бозӣ кард ки 4 маротиба тӯб маҳз аз марказ вориди дарвозаи Алишер Тӯйчиев гардид. албатта барои футболбозони мо ин натиҷа дарсу таҷриба аст ва мо ёд надодем ки кадом вақте дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз ин пештар бо ҳисоби 6-1 ба кадом дастае мағлуб шуда бошад. агар Наим Улмасов дағал бозӣ намекарду дастаро дар ҳолати ногувор намегузошт, шояд ин бозӣ бо натиҷаи дигар ба поён мерасид. ба ҳар нав мураббиёнро зарур меояд ки барои пурқувват кардани хати муҳофизати даста ва чандин бозигароне ки дар ин вохӯрӣ ҳунаре нишон дода натавонистанд чораҳои зарурӣ андешанд.